баъди боз шудани гузаргоҳҳои сарҳадии содироти маҳсулот аз вилояти суғд ба ҷумҳурии Қирғизистон афзоиш ёфтааст. Дар ин бора аз сарраёсти агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд ба пресс-тиҷӣ иттилоъ доданд. Бояд гуфт ки санаи 13 марти соли равон рафтуомади сокинон ва нақлиёти сабукраву боркашон байни Тоҷикистону Қирғизистон дубора имконпазир шуд. Таъкид гардид ки давоми моҳҳои январ-марти соли равон ҳаҷми гардиши савдо байни вилояти суғду ҷумҳурии Қирғизистон $459,000 ташкил додааст. Ин нишон дод то боз шудани сарҳад ба 0 баробар буд. дар 3 моҳи аввали соли 2025 ҳаҷми гардиши савдо байни вилояти суғд ва ҷумҳурии Қирғизистон баробар ба $459,000 баробар шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 5.4%-ро ташкил медиҳад. аз он ҷумла аз вилояти суғд ба ҷумҳурии Қирғизистон дар ҳаҷми $421,000 маҳсулотро содирот карда шудаанд ба монанди қувваи барқ, пиёз, меваи хушк карда шуда ва инчунин маҳсулотҳои алюминийро ташкил медиҳад. Бояд гуфт ки дар баробари ҷумҳурии Қирғизистон давоми 3 моҳаи аввали соли равон аз вилояти суғд ба ҷумҳуриҳои Ӯзбекистону Қазоқистон, Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо низ маҳсулоти гуногун содирот шудааст. дар моҳҳои январ-марти соли 2025 дар асоси маълумотҳои хадамоти гумрукии вилоят ҳаҷми гардиши савдои вилояти суғд ба $920,4 млн баробар шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 127.1%-ро ташкил медиҳад. аз он ҷумла маҳсулотҳои содиротшаванда баробар ба $298.5 млн расидааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 1.5%-ро ташкил додааст. воридоти маҳсулотҳо бошад ба $621.9 млн баробар шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 117.7%-ро ташкил кардааст. аз ҳаҷми умумии молу маҳсулоти ба ҷумҳурии Қирғизистон содирот гардида 52 тонна пиёз, 22 тонна меваи хушк ва 22 тоннаи дигар симҳои алюминӣ мебошад. ёдовар мешавем ки ин нишондиҳанда дар 3 моҳаи аввали соли гузашта ба 0 баробар буд. интизорӣ меравад ки баъди боз шудани сарҳадҳо байни ду кишвар воридоту содироти молу маҳсулоти гуногун боз ҳам афзоиш меёбад. Фарзона Шамсиева, пресс-тиҷӣ, шаҳри Хуҷанд.